Ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад, оиди самтҳои афзалиятноки фаъолияти милитсияи суғд, пешгирӣ, ошкорнамоӣ ва мубориза бар зидди ҳуқуқ вайронкунӣ ва ҷиноят маълумот медиҳад. Бозкиҳо чорчӯбаи қонунро нодида гирифтанд ва бо содир намудани кирдори ба ҷомеа хавфнок нисбаташон таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ гардид. Имрӯз дар барнома тамошо кунед. Дар Хуҷанд терминалҳои пулгузаронӣ ҳадафи дуздон қарор гирифт. истифодаи таҷҳизоти криптоасъори биткоин берун аз ҳисобкунаки барқӣ. Як рӯз да $40 маблағ меовард примерно, дар як моҳ $1200 мешавад. Чорводуз дар Мастчоҳ дастгир шуд. Вай бачама вай нахоб биёд оғил мага мен дузу гир бурва. ҳабси маъмурӣ ва дигар таъсиррасониҳо нисбати қиморбозон. Асосан дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд дар куҷаҳош ба ҳамин бозӣ машғул мешавад? ҳамин территорияи бозору ба сони автоваза. Дар ҳолати мастӣ сари чамбарак нишастан чӣ оқибат дорад? хеб рафт. Шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.